либосои арзони подростковый дар 11 дарвозаи Тилобозор. Марҳамат, 11 дарвоза ворид мегардем. Подвал даяи ҳозир нишонтон медиҳем. Ҳам либосошон хушрӯаи подростковый бисёр доранд. Баъд арзонай. Марҳамат, ина подвали 11 дарвоза рӯ ба рӯи лестница мешавад. Ҳозир ма шумода нишон медиҳам. Тамошо кунед. Боварӣ дорам ки маъқултон мешавад. Ҷудогона наворам гирифта якта ба якта пурра. Инами нуқтаи савдояй. Тамошо бинед. Ҷа шортикам дора, анам хел футболкаи фасонам дора, двойкаям дора. Хулас ҳамаи чи ҳастай, ҳамаш дастрасай нархош. Ина тамошо бинед двойкаи фасон барои футбол, барои фарзандои шумо спортивни дар кор бошад 20 сомон ай. Двойкаян шортикошон кати 20 сомон размерош ҳаста. Ира бинед аз 4 сола то чанд солара? 10 сола. То 10 солара размер ҳаста. Бинед чӣ хушрӯ. И тройкаяй? Двойка. Ина иша бинед. Иё обманка будая? И обманка тамошо бинед двойка шортикошон кати 20 сомон хеле нарх ягон ҷода нест бовар мекунед. Иҷа духтаронаш ҳам ҳаст. Мана ин намудаш бо духтаронаш. Бозори Корвон тарафи пуштош номер дора на ҳамаша. Барои футбол беҳтарин вариант. Я бурак пуштам нишонтен. Мана номератсия доранд. Бозори Корвон даян тарафи Тилобозор 11 дарвоза тамошо бинед. Инами 11 дарвоза ки ворид гаштен подвал рӯ ба рӯи лестница даян. Ина марҳамат подвали 11 дарвоза лестница рӯ ба рӯшан ами нуқтаи савдояе ки ҳамаи чи доранд борошон арзонай биёен. Чикои фасон омадай тамошо бинед подростковый размеро ина бисёр мепурсанд. Марҳамат тамоми намудош ҳастем хушрӯчаян. Медонен чанд сом? 30 сомон. Сифатои беҳтаринаш каседа дар кораи рангошамаш ҳастай. То чанд солара дорен? аз синфи 1 то синфи 6-7 размер ҳастай. Марҳамат дар кортон боша 30 сомон. ма рақамашонам мемонам. Доставка хоҳен марҳамат нависен. Доставкаам доранд. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 11 дарвозара подвалш. Нигоҳ кунед ами 11 дарвоза ки ворид гаштен подвал ина рӯ ба рӯи ами лестница мешава. ҳама чишон арзонай. Бори подростковый доранд. Беҳадам нархошон дастрас. Шортикои ҷинс чандай? Иҷа да ҷинсошам будай 30 сомон. Ва диден ҷинсошам 30 сомон. Марҳамат чи намуд я на намудш дар кораитона двухнитка ё ки ҷинс ҳамаш 30 сомонӣ. Ина духтарако футболкои фасони вай подростковый ҳам теннискош ҳастай, ҳам футболкош аст. Ира бинен размеро ҳамаш ҳаст 30 сомон бовар мекунен. Бинен чӣ хушрӯчаян материалош да гап нест. Беҳад фасонакай материалош 30 сомон. Ира бинен теннискоша бинен чӣ фасонакан 30 сомон. Духтарако ҳамаш арзон шудагай. Барои ид гирифтанӣ бошен ҳатман биёен. Мана марҳамат беҳтарин сифато бо нархи дастрас 30 сомон. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 11 дарвозара подвалш. Инам 11 дарвоза ки ворид гаштен дидена подвал мебиёен рӯ ба рӯи лестницаян. Мана тамоми намуди борои подростковый доранд. Нарх арзонай. хушрӯгии теннискора бинен тамошо бино иққа теннискои фасон доранд. Инам ё ҳамаш қиматӣ буданд. Аксияи идона эълон кардаган 40 сомон. Мана марҳамат аз размерои майда сар карда то синфои 11 размер ҳаст 40 сомон. ҳам теннискош ҳастай, ҳам футболкош ҳастай. Марҳамат каседа дар кор ҳатман воша бинен чӣ хушрӯа 40 сомон. ҳатман биёен тамошо бино. Аз ҳар якташ чандтаи расветка айбо. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 11 дарвозара подвалш тамошо бино. ҳами 11 дарвоза ки ворид гаштен подвал биёен ина рӯ ба рӯи лестница даян. Мана тамоми намуди борошон арзонай. И тарафш бо 30 сомонай.